салом алейкум, омӯзандагони муҳтарам. Мо сар мекунем аз қисми саволу масъалаҳои кушода ва ба қисми механика мегузарем дар ин ҷо ва машқи якро мебинем. Дар машқи як чӣ гуфта шудааст? Ҳаракати дучархарон бо муодилаи чунин дода шудааст. Координатаи аввалаи дучархаронон чӣ қадар аст? Хоб бинед, ки ин ҳаракати ростхаттаи мунтазам мебошад, яъне ки суръати ҳаракати ҷисм дар ин ҷо констант мебошад. Ин фақат теория ҳаст. Ва бибинед, ки мо дорем чунин формула x баробар аст аз t агар гӯем агар аз вақта x 0 мешавад, ҷамъи v0 x зарби t. Чунин формула дорем. Анамин x-и 0 ин координатаи аввалаи дучархарон мебошад. Хоб агар мо дар ин ҷо формуларо муқоиса кунем, дар ин ҷо танҳо -4 аст, дар ин ҷо плюс аст, яъне ки мо метавонем минус плюс монем. хоб яъне ки ҳаракат суст мешавад ва ё ҳаракат чӣ мешавад, дар ин ҷо бисёр мешавад, яъне ки скорост метавонад, суръат метавонад ҳам манфӣ бошад, ҳам мусбат. Ва дар ин ҷо ба мо лозим аст, ки бояд мо координатаи аввалаи дучархаронро муайян кунем. ва 150 ин чӣ аст? Координатаи аввалаи дучархарон бо метр бошад, агар бо метр дода шудааст дар ин ҷо ва 150 метр мебошад. Мегузарем ба машқи ду. Мошини сабукрав мувофиқи муодилаи чунин ҳаракат мекунад. Координатаи ибтидоии мошин чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳамин формулаи мо ва координатаи ибтидоии мошин ин 200 метр мебошад. Ва метавонед ки нависед 100 метр дар ҷавоб. Хоб, тайёра масофаи 3600 километрро дар чанд соат тай мекунад? Яъне ки мо дорем суръат баробар аст s тақсими t, масофа тақсими вақт. Аз ин ҷо вақтро агар ёбем агар, масофа тақсими суръат мешавад. Масофаи мо 3600 километр аст ва соати мебошад агар, яъне ки суръати мебошад агар 720 километр чӣ аст? Соат аст. Хоб, биёед дар ин ҷо километрро низ мевонем ва километр бо километр ихтисор мешаванд, танҳо соат мемонад ва 3600 тақсими 720 ин мешавад 5 соат. Хоб, ин мешавад 5 соат. 5 соатро менависем. Мешавад 5 соат. Мегузарем ба машқи 4. Дучархарон дар чанд дақиқа масофаи 6 километрро тай мекунад? Яъне ки бояд мо 6 километрро ба чӣ биёрем? Ба аввал ба системаи си биёрем, яъне ки 6000 метр ва вақтро бояд мо ёбем. Хоб, дар чанд дақиқа t баробар мешавад? Яъне ки дар ин ҷо бо дақиқа навистан лозим аст. T баробар аст ба s тақсими v, масофа тақсими суръат 6000 метр мешавад, 6 километр ва тақсими 4 метр тақсими сония. Ва дар ин ҷо мо метрро бо метр ихтисор мекунем, танҳо сония мемонад ва 6000 тақсими 4 ин мешавад 6000 бед мекунем тақсими 4 1500 сония мешавад. 1500 сония мешавад. Агар 1500 сонияро ба дақиқа гардонем агар, тақсими чанд мекунем? 60 мекунем. Яъне ки 1500 тақсими 60 мешавад чанд? 25 дақиқа мешавад. 25 дақиқа мешавад ва 25-ро дар ин ҷо менависем ва мегузарем ба машқи 5. Дар давоми t баробар 5 дақиқаи ҳаракат дучархарон чӣ қадар масофаро тай кард? Яъне ки ба мо масофа лозим аст дар машқи 5 ва масофа баробар аст суръат зарби чӣ? Зарби вақт. Хоб, баробар мо 5 дақиқа дорем. 5 дақиқаро агар гардонем ба сония мешавад 5 зарби 6 сония ва зарби суръат. Суръати мо 5 метр тақсими сония мебошад. Яъне ки дар ин ҷо фақат метр мемонад. Сония дар ин ҷо 2 сония ихтисор мешавад. Баъд биёед ҳисоб кунем ки чанд мешавад. Хоб, 1500 метр мешавад дар ин ҷо. Хоб, агар ҳисоб кунем 1500 метр мешавад. Ама инро 6 ва 5 15. Хоб, дӯрӣ. Мегузарем ба машқи 6. Мактабача бо суръати 2,5 метр тақсими сония медаваду дучархарон бо суръати 18 километр соат ҳаракат мекунад. Суръати дучархарон аз суръати мактабача чанд маротиба зиёд аст? Ҷавобро бо рақам нависед. Хоб, бояд якум мо суръати 18 километр тақсими соатро ба чӣ гардонем? Ба системаи си гардонем ва ин мешавад 18000
метр тақсими чанд? Тақсими 1 соат. Дар ин ҷо 1 соат мебошад. Дар ин ҷо 1 соат мебошад. Агар хел бинем, 1 соати мо баробари 3600 сония аст. Ва тақсим мекунем 18000 тақсими 3600 мешавад 5 чи метр тақсими сония. Ва дар ин ҷо мо дорем веи дучархарон тақсими веи чи мактаббача. Веи дучархарон 5 метр тақсими сония мебошад. Веи мактаббача бошад агар 2 метр тақсими сония. Метр тақсими сония бо метр тақсими сония ихтисор мешаванд ва дар ҷавоб мемонад 2 ва 2-ро дар он ҷо менависем. Хуб, ҷавоби мо 2 ба 2 баробар шуд. Мегузарем ба машқи 7. Дар давоми t баробар 10 сония аз оғози ҳаракат суръати автобус то 10 метр тақсими сония афзуд. Шитоби автобус дар ин маврид чӣ қадар аст? Суръати аввалаи автобус ба 0 баробар буд. Хуб, агар ба 0 баробар шудагар, мо дорем формулаи суръати дуи, яъне ки охирони ҳаракати ҷисм ва тақсими вақт мешавад. Ва ин баробар мешавад. Бояд мо чиро ёбем? Шитобро. Суръати мо 10 метр тақсими сония аст. Менависем ва 10 сония низ дорем. Сония ба яъне не, дар ин ҷо сония ба сония намеравад. Сония ба сония зарб мешавад ва 10 тақсими 10 мешавад 1 метр тақсими сония квадрат. Яъне ки шитоб ба чунин бузургӣ баробар шуд. Дар ин мисол мегузарем ба машқи 8. Дар машқи 8 омадааст ки автобус аз ҳолати оромӣ ба ҳаракат даромада дар давоми 20 сония бо шитоби доимии 1 метр тақсими сония квадрат ҳаракат мекунад. Суръати автобус чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳамин формуларо мегирем. V баробар мешавад ба a зарби t. Ва a-и мо ин аст 1 зарб мекунем ба 20 сония. Ва ин мешавад 20 метр тақсими сония суръати мо. Хуб, суръати мо 20 метр тақсими сония шуд. Мегузарем ба машқи 9. Зарфи ҳаҷмаш 10 литр бо об пур карда шудааст. Массаи обро дар зарф ёбед. Яъне ки 10 литри оби мо низ 10 чӣ дорад? Килограмм вазн дорад. Агар бо формула ҳисоб кунем, ин баробар аст ба ро зарби v, яъне ки зичи зарби ҳаҷм мешавад. Бояд мо чиро дар ин ҷо ёбем? Массаро ёбем. Ва ба мо ҳаҷму зичи дода шудааст. Агар мо массаро ёбем, ин баробар мешавад зичи мо 1000 килограмм тақсими метри куб аст. Зарб мекунем ба ҳаҷм 10 литр. 10 литр ва ин баробар мешавад. Яъне ки дар ин ҷо бояд мо 10 литрро биёд аввал 10 литрро ба чӣ мегардонем? Ба метри куб мегардонем. Яъне ки 1000 килограмм тақсими метри куб зарб мешавад ба чанд? Ба 10 дараҷаи минуси 3. Яъне ки боз нигоҳ кунед, 10 дараҷаи минуси 3 мешавад. Малка махраҷ баровардам ба сурат ва нигоҳ кунед. Ба як бори дига менависем ва зарби 10 мешавад. Яъне ки дар охир ин метри куб мешавад. Метри куб бо метри куб меравад. 10 дараҷаи 3 мешавад. Агар 1000-ро бо чунин ба дараҷа нависем, агар 10 дараҷаи 3 мешавад. Аз сои ахил ҳастанд, дараҷаҳо ҷамъ мешаванд. 3 ҷамъи минуси 3 мешавад баробари 0 ва 10 дараҷаи 0 мешавад баробари 1. Ва мо чиро мегирем? Баробар мешавад ин ба 10 килограмм. Хуб, бинед ки 1 литри мо, 1 метри куби мо биёед хел кунем, баробар аст ба чанд? Ба 1000 литр. Ва аз ҳамин ҷо мо метавонем ёбем ки 10 литр чанд қадар мешавад. X мешавад. Пропорсия месозем ва X баробар аст ба, яъне ки 10 тақсими чанд мешавад? 1000. 1000 мешавад. 1 0 ба 1 0 меравад ва 1 тақсими 100 1 2 мешавад 0.01 метри куб. Яъне ки 10 литри мо баробар аст ба чунин миқдори метри кубӣ. Аз ин пропорсия истифода бурда мо чӣ кор мекунем? Метавонем ҳамвақт аз литр ба метри кубӣ гардонем ва ё аз метри кубӣ ба литр гардонем. Ин буд машқи 9. Мегузарем ба машқи 10. Дар зарф
асали массааш чунин миқдор мавҷуд аст. Ҳаҷми асал чӣ қадар аз зичи ба мо дода шудааст ва формулаи зичиро мо медонем. М тақсими ро мешавад ми мо ба 675 килограмм баробар аст ва зичи боштагар 1350. ҳамаш дар системаи си аст, танҳо ба мо метри кубӣ мемонад ва биёед тақсим мекунем 675 тақсими 1350 ва ин мешавад 0,05 чӣ метри кубӣ. Фақат метри кубӣ мемонад. Дар ин ҷо бинед ки ҷавоб ба литр дода шудааст. Биёед 0,005 метри кубиро ба литр мегардонем. 1 метри куби мо ин ҳаст 1000 литр ва биёед мегӯем ки 0,005 метри кубӣ чӣ қадар литр мешавад. Х баробар 1000 литр мешавад зарби 0,05. хоб ва ин мешавад 1,2,3,5 мешавад ба тақсими 1 метри куб. Метри куб бо метри куб меравад, фақат чӣ мемонад? Литр мемонад ва 5 литр мешавад. Ва ҷавоби 5 литрро дар ин ҷо менависем. яъне ки 0,005 метри куби мо ба 5 литр баробар шуд. мегузарем ба машқи 11. Дар зарф асали ҳаҷмаш чунин миқдор мавҷуд аст. массаи асалро муайян кунед. Формулаи зичиро медонем. 1350 зарб мекунем ба 0,02 метри куб бо метри куб меравад ва 1350-ро агар ба 0,02 зарб кунем, агар ин мешавад 27. яъне ки чӣ қадар мо асал дорем? Массааш ба 27 килограмм чӣ мешавад? Баробар мешавад. мегузарем ба машқи 12. бачаи массааш 30 килограмм аз аврақи оромӣ массааш 60 кило бо суръати чунин миқдор ба соҳил меҷаҳад. Дар ин маврид заврақ бо кадом суръат ба самти муқобил ҳаракат мекунад? муқоимати обро ба эътибор нагиред. яъне ки аз қонуни импулс истифода мебарем, қонуни нигаҳдории импулс. хоб бинед ки дар аввал мо инро чунин менависем: массаи писарбача ва массаи лодка умумӣ буданд, онҳо дар якҷо буданд, зарби в ҳам писарбача, ҳам лодка. инҷа ҳам аз писарбача мешавад ва ҳам аз чӣ мешавад? Заврақ мешавад ё лодка. ин баробар мешавад ба массаи агар ҳаракати писарбачаро бо тири хати X ба тарафи росттар ҷаҳад, агар мо чӣ мегирем? Ҳаракати писарбачаро ҷаҳиши ин аз писарбача аст ва яъне ки ҷаҳишашро бо аломати мусбат дар ин ҷо мегирем суръаташро ва аз заврақ боштагар ба муқобили тири X ҳаракат мекунад. аз ин сабаб мо ҳаракати заврақро бо аломати манфӣ чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем, чунки ин ба муқобили тири X мебошад ва дар ин ҷо низ суръати чиро мемонем? Суръати заврақро мемонем, яъне ки лодка. хоб бинед ки дар ин ҷо дар аввал онҳо дар ҳолати оромӣ буданд, ҳам писарбача, ҳам заврақ, ва аз ин сабаб суръати онҳо ба 0 баробар аст. яъне ки дар ин ҷо не, дар болотар ин баробар ба ин тааллуқ дорад ва ҳама ин баробари 0 мешавад. яъне ки дар аввал суръати ҳам писарбача, ҳам лодка ба 0 баробар буд ва аз ин сабаб 0-ро менависем. Баробар мешавад ба массаи писарбача, суръати писарбача минуси массаи заврақу ва суръати заврақ. ва агар масса ва суръати заврақро ба тарафи чап гузаронем, ин мешавад м писарбача в писарбача баробар ба м заврақу ва лодка, ва ё ба тарафи чап бо обратно мегузаронем. чунин муодиларо ҳосил мекунем ва бинед ки ба мо массаи писарбача дода шудааст 30 килограмм. зарб мекунем ба суръати писарбача 2 баробар мешавад ба массаи заврақ 60 кило. зарб мекунем ба ви лодка заврақ ва виро агар аз ин ҷо ёбем, 60 дар ин ҷо 60 мешавад ва 60 тақсими 60 ин 1 метр тақсими сония мемонад. ҳамаш буд дар системаи си. ва биёед мегузарем ба машқи 13. дар машқи 13 оварда шудааст ки аз заврақи ором истода
бачаи массааш 30 килограмм бо суръати 2 метр тақсими сония васоили меҷояд. Дар ин маврид заврақ бо суръати 1 метр тақсими сония ба самти муқобил ҳаракат мекунад. Массаи заврақ чӣ қадар аст? Хуб, ман боварӣ дорам, ки ин машқро ҳал карда метавонед, чунки ин машқ ба монанди машқи 12 аст. Айнан ба машқи 12 монандӣ дорад ва мо мегузарем ба машқи 14. Вазни кайҳонавард дар моҳ 160 ньютон мебошад. Массаи ӯ чӣ қадар аст? Штибафтиши озодро дар моҳ чунин қабул кунед. Хуб, мо дорем вазн, яъне ки вазнро бо пейкалон ишорат мекунанд. Вазн менависем ва бинед ки вазн баробар аст ба mg, яъне ки масса зарби штибафтиши озод дар моҳ аст, дар замин аст, дар дигар сайёра ҳаст. Мо ҳар гуна чӣ дорем? Воҳиди ҷеро дорем. Дар замин дигар аст, дар хуб гӯем зуҳал дигар аст, дар моҳ дигар аст ва низ дар офтоб чӣ аст? Дигар аст. Хуб, мо ва ин бо чӣ ишорат карда мешавад воҳидаш? Воҳидаш ньютон мебошад. Яъне ки воҳиди вазн ньютон мебошад. Воҳиди масса бошад агар килограмм, яъне ки вазн ньютон мебошад воҳидаш, бо ньютон месанҷам ва масса бошад агар бо килограмм. Ин ҳаст фарқияти байни вазну байни масса. Ва мегузорем 160 ньютон баробар мешавад ба м ба зарби 1/6. Мо мро агар аз ин ҷо ёбем, м баробар мешавад 160 тақсими 1/6. Так, 160 тақсими 1/6 мешавад 100 кило. 100 килограмм, яъне ки вазни кайҳонавард 100 килограмм баробар аст. Чунки кайҳонавард боз ғайр аз массаи худаш боз скафандр дорад. Аз ҳамин сабаб метавон гуфт, ки ин ба 100 килограмм баробар мешавад. Мегузарем ба машқи 15 ва ё худи массаи кайҳонавард низ метавонад ки 100 килограмм бошад. Мегузарем ба машқи 15 вазни мошинро ёбед. Штаби афтиши озодро ба чунин миқдор қабул кунед. Вазни мошин бо пейкалон ишорат карда мешавад. Ду тонаро бо килограмм мегардонем, 2000 килограмм мешавад ва зарби 10 мекунем. Чунки формула баробари mg аст ва аз ин ҷо агар ёбем, агар ин мешавад чанд? 20000 ньютон мешавад. 20000 ньютон мешавад ва ё 20000 ньютонро мо метавонем бо 20 килоньютон ишорат кунем. Ино ҳаршон баробар ҳастанд. Мегузарем ба машқи 16. Кайҳонаварди массааш 100 кило ба сатҳи моҳ бо кадом қувват таъсир мекунад? Штиби афтиши озодро дар моҳ чунин қабул кунед. Яъне ки бояд мо ин вазнро ёбем, яъне ки ҳамон қуввае ки таъсир кунем, ин ба ҳамон вазни худи кайҳонавард баробар мешавад, яъне ки боз ҳамон mg аст. Ин баробар 100 килограмм мешавад зарби 1/6. Ва ин мешавад баробари 160 ньютон. Бо 160 ньютон чӣ кор мекунад? Кайҳонаварди моҳ ба сатҳи моҳ таъсир мекунад. Мегузарем ба машқи 17 ва дар машқи 17 гуфта шудааст, ки қувваи вазнини одамро чӣ кор кунед? Ёбед. Яъне ки массааш 60 кило мебошад, штаби афтиши озод дода шудааст. Қувваи вазниниро чунин ишорат мекунанд. Қувваи вазнинӣ ҳамон mg аст, яъне ки ин қувваи вазнинӣ ҳама вақт ба поён ҳаракат дорад, яъне ки ба таъсири ҷозибаи замин ҳама вақт вобастагӣ дорад, яъне ки замин ҷазб мекунад ва ин қувваи вазнинӣ мебошад. Ва массаро мемонем 60 кило зарби 10, ин мешавад 600 ньютон, яъне ки қувваи вазнинӣ ба 600 ньютон чӣ аст? Баробар аст. Мегузарем ба машқи 18. Массаи одам чӣ қадар аст? Штаби афтиши озодро чунин қабул кунед, яъне ки қувваи вазнинии одам баробари 800 ньютон аст ва ин баробари mg ҳаст ва бояд мо массаи одамро ёбем. Массаи одамро агар ёбем, агар 800 мешавад тақсими 10 ва ин баробари 80 килограмм мешавад. Мегузарем ба машқи 19. Вазни мошинро ёбед. Штаби афтиши озод дода шудааст ва фикр мекунам, ки ин мисолро мустақилона ҳал карда метавонед. Аз уддааш мебароед. Вазни
خب وزن دخترچه 300 نیوتن می باشد. قوه ترنگی بند در این نوری چقدر است؟ یعنی که بینید قوه ترنگی بند با بوا حرکت میکند و قوه وزنی دخترچه گشتگر F برابر 300 نیوتن و پایان. و در اینجا گشتگر این قانون سمی نیوتن می باشد. خب اگر ما با 300 نیوتن با زمین، اگر زمین جذب کند، اگر نیز باز با 300 نیوتن چیکار میکند؟ بند این دخترچه رو نگاه میدارد. بند در اینجا F برابر F میشود، یعنی که با قوه ترنگی برابر است. این قوه وزنی و قوه ترنگی بند نیز با چند؟ با 3 نیوتن برابر است. و 3 نیوتن رو ما مینویسیم. میگذاریم با مشق 21. массаи ошпазро муайян кунед. 81 дода шудааст ва агар P баробари 900 буштагар, ин баробари mg аст ва mi мо зарби 10 мешавад ва m баробари чанд мешавад? 90 килограмм. яъне ки массаи ошпаз ба 90 килограмм баробар аст. машқи 22. вазни одамро ёбед. 81 чунин аст, яъне ки вазни духтур. хуб, вазни духтур баробар мешавад ба mg 50 килограмм зарби 10 мешавад, ин мешавад 500 ньютон. яъне ки вазни духтур ин одам чи аст? Ба 500 ньютон баробар аст. мегузорем ба машқи 23. одами масоҳати сатҳи такчари кашфҳояш ба чунин метри квадратӣ баробар аст ва фишори ӯ ба 10 килопаскал мебошад. яъне ки бо чунин фишор чӣ кор мекунад? ба замин, яъне ки ба намедонам ба чӣ фишор меоварад. қувваи фишорро ёбед. хуб, қувваи фишор, ин якум мо бояд формулаи фишорро менависем. ин аст қувваи фишор, ин аст қувваи фишор, ин аст фишор P хурд ва тақсими S, яъне ки масоҳат. қувваи фишор бошад агар ин аст. агар аз ин ҷо мо ин қувваро ёбем, қувваи фишорро, ин баробар мешавад ба P хурд зарби масоҳат. P мо 10 килопаскал мебошад. 10 килопаскалро мо метавонем нависта 10,000 паскал ва зарб мекунем ба чанд? 0,05 метри кубӣ, метри квадратӣ мебахшед. агар аз ин ҷо мо ёбем, агар ин мешавад чанд? Ба 500 ньютон баробар мешавад дар ин ҷо. мегузарем ба машқи 24. яъне қувваи фишор ба 500 ньютон баробар шуд. мегузарем ба машқи 24. агар қувваи вазнии коргар ба чунин миқдор баробар бошад ва сатҳи кафи пойҳои ӯ чунин миқдор бошад, коргар ба тагякоҳ чӣ қадар фишор меоварад? боз аз ҳамин формула истифода мебарем. P хурд баробар аст ба 720 ньютон тақсим мекунем ба 0,03. P 720-ро тақсим мекунем ба 0,03, ин мешавад 24 чи ҳазор паскал. 24000 паскал аст. ин буд машқи 23 дар ин ҷо. машқи 23-ро хуб мо ҳал кардем. бо чӣ дода мешавад? бо ньютон. хуб, мо 500 ньютонро менависем ва бибинед ки дар ин ҷо ба килопаскал баргардондан лозим аст ва 24000 паскалро мо метавонем нависем 24 чи 24 килопаскал. хуб, ва биёед. хуб, так. 24 килопаскал мо нависта чӣ кор карда метавонем? баргардонда метавонем. ва мо мегузарем ба машқи 25. агар масоҳати сатҳи такчаи кашфҳои одам чунин бошад, ӯ бо қувваи 500 ньютон чӣ қадар фишор меоварад? яъне ки P баробар аст ба F тақсими S. ман фикр мекунам ки ин масъаларо низ ҳал карда метавонед. ва биёед мегузарем ба машқи 26. хуб, он қадар машқҳо қиин нестанд. ҳамаш бо як формула ҳал карда мешавад, бо як шилчук ҳал карда мешавад. ва мегузарем ба машқи 26. коргар ба тагякоҳ фишори чунин миқдор меорад. агар масоҳати сатҳи пойҳои коргар чунин бошад, қувваи вазниро ёбед. ва қувваи бояд дар ин ҷо гуфт ки
باید در اینجا گفت که چی می شود قوه همانمین فشار، قوه فشار این می شود قوه برابر قوه وزنی و این برابر است با پی خود ضربی است. خب و پی مو برابر است با 24000 پاسکال. ما وقت کوشش میکنیم که با سیستم سینه و ضربی چی 0.03 بعدا اگر گفته باشند که با کیلو پاسکال برگردانید ما در جواب با کیلو پاسکال میگردانیم. 24000 پاسکال می شود در مشق 24 ضربی 0.03 یعنی که 24000 پاسکال ضربی 0.03 و این می شود 720 نیوتن. ما چنین مشق رو حل کرده بودیم. میگذاریم با مشق 27. فشاری در آب در قعر کوه 100 کیلو پاسکال است. شکوره کوه چقدر است؟ زیچی آب رو چنین مقدار قبول کنید و اشتباه افتش عضو رو چنین قبول کنید. ما فرمولا داریم برای مویه ها، یعنی که روژه اش می شود، یعنی که ما میتوانیم یافتم например این یگون بای باشد، یگون стакан бошад, یگون банка бошадага, тасаввур мекунем ки ин як банкаи калон аст, як зарфи калон аст ва аз ин ҷо то ин ҷо 1 метр мебошад. 1 метр мебошад. Дар ин ҷо об аст. об баландии об ба 1 метр баробар аст ва ин стакан аст. Хоб дар ин ҷо воздух аст. Дар ин ҷо бошадага об дорад. Ва бибинед мегӯяд ки фишорро дар таги манамин дар дунои дар таги манамин банка яъне ки зарф муайян кунед фишорро чӣ қадар манамин об фишор меорад ба таги банка, ба таги зарф. мо зичи обро медонем, штеби афтиши озодро медонем дар замин ва баландиро низ медонем. Ва ин мешавад баробар мешавад ба 1000 зарби 1 зарби 10. Ва ин баробар мешавад ба чанд? Ба 10000 паскал. Яъне ки об бо баландии 1 метр ба таги зарф 10000 чӣ паскал фишор меорад. ин аст барои моеъҳо ва ин формулае ки мо нависта будем бо ҳамроҳи шумо P майда дар ин ҷо низ P майда аст F тақсими S ин барои ҷисмҳои сахт аст. Ин барои ҷисмҳои сахт, ин барои моеъҳо. Ва ба мо дода шудааст ки 100 паскал биёед менависем машқи 27 100 паскал 100 килопаскал мебахшед 1 2 3 килопаскалро низ навистем баробар мешавад ба рои об 1000 килограмм тақсими метри кубӣ аст. Ҳама ин дар системаи Си мебошад ва зарб мекунем ба Ж зарби 10 ва зарби H. Мо бояд H-ро аз ин ҷо ёбем. H мешавад баробар ба 3 0 бо 3 0 ихтисор мешавад, 1 0 бо 1 0 ихтисор мешавад ва мемонад 10 метр дар охир. Хуб H баробари 10 метр мешавад ва мо 10-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем менависем. Мегузарем ба машқи 28. дар чуқурии 5 метр фишори об ба чунин миқдор баробар мебошад. Зичи об чӣ қадар аст? Штиби афтиш озодро чунин қабул кунед. Яъне ки бояд мо зичи обро ёбем. Роҳ мешавад баробар аз ин формула фишор P хурд тақсими Ж-у H баробар. Фишори мо ба 50 килопаскал баробар буд. Мо инро 50000 паскал менависем ва тақсим мекунем ба 10. Ҳамаашро ба системаи Си ва чуқури бошадгар ба 5 метр баробар аст. 1 0 бо 1 0 меравад ва 5000 тақсими 5 мемонад. Агар 5-ро бо 5 ихтисор кунем агар дар ин ҷо 1 мемонад. Хоб ва ин мешавад чӣ 1000 килограмм тақсими метр куб мешавад. ва зичиро мо чӣ кор кардем? Муайян кардем. Мегузарем ба машқи 29. Варзишгари масса 40 килограмм бо суръати 3 метр тақсими сония медавад. Мебахшед импулси варзишгар дар ин маврид чӣ қадар аст? Импулс мо гуфта будем ки баробар аст ба м масса зарби суръат. Массаи мо 40 кило мебошад ва суръат бошадагар ба 3 баробар аст.
سه ضرب 4 یک 12 است و هم دیگر رو می نویسیم و در اینجا بود کیلوگرم ضرب می شود و متر تقسیم ثانیه، یعنی که ایمپولسی ورزشکار 120 کیلوگرم ضرب متر تقسیم ثانیه می باشد و در اینجا ما درس رو باقی می رسونیم و درس دیگر از مشق سی چکار میکنیم دوام میدهیم. خیر.